Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи озод ва таъин намудани судяҳо. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Назарзода Абдуҳаннон Худоиназар аз вазифаи раиси суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, раиси суди шаҳри Роғун таъин карда шавад. Умарзода Фирдавс Таваккалхӯҷа аз вазифаи раиси суди ноҳияи Рошқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, раиси суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Саломатшоҳзода Муъмин Давлатшоҳ аз вазифаи раиси суди ноҳияи Ишкошими вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, муовини раиси суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Искандархонзода Биби Фотима Амиргулхон аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ишкошими вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, раиси суди ноҳияи Ишкошими вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Нарзуллозода Илҳом Алӣ аз вазифаи судяи суди ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, раиси суди ноҳияи Рошқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Манзаршоҳ Ашурбеки Имомёрбек аз вазифаи судяи суди шаҳри Ҳисор озод гардида, раиси суди ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин карда шавад. Мирзозода Ғиёсиддин Низом аз вазифаи судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе озод гардида, муовини раиси суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Бобоҷон Шералӣ аз вазифаи судяи суди вилояти Хатлон озод гардида, муовини раиси суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Шарофзода Баҳодур Қурбон аз вазифаи судяи суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе озод гардида, муовини якуми раиси суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Ҳамроҳхонзода Умедҷон Сафаралӣ аз вазифаи судяи суди ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Солеҳзода Шараф Саттор аз вазифаи судяи суди ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Мирзозода Абдуҷаббор Азиз аз вазифаи судяи суди ноҳияи Кушониёни вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Шамсзода Алимардон Назир аз вазифаи судяи суди шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Холиқзода Абдуҳаким Абдулваҳҳоб аз вазифаи судяи суди ноҳияи Рашт озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Муъминзода Ҳасан Камол аз вазифаи раиси суди ноҳияи Вахши вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Абдуллозода Фарҳод Тағойбек бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди шаҳри Ваҳдат озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Гадозода Баҳром Ҳайталӣ аз вазифаи судяи суди вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди иқтисодии шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Ҷалилзода Сайкабир Халил аз вазифаи судяи суди ноҳияи Рӯдакӣ озод гардида, судяи суди иқтисодии шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Назариён Абдураҳим Назар аз вазифаи раиси суди ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон озод гардида, раиси суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон таъин карда шавад. Амиршозод Дилшод Ҷумахон аз вазифаи судяи суди ноҳияи Вахши вилояти Хатлон озод гардида, раиси суди ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон таъин карда шавад. Назарзода Азиз Абдураҳим аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Шоҳиён Файзиддин Боймаҳмад бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон озод гардида, муовини якуми раиси суди шаҳри Ҳисор таъин карда шавад. Алимзода Шоди Аслам аз вазифаи судяи суди ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон таъин карда шавад. Чилазода Акмалҷони Қарахон аз вазифаи муовини раиси суди шаҳри Бохтари вилояти Хатлон озод гардида, муовини якуми раиси суди шаҳри Бохтари вилояти Хатлон таъин карда шавад. Одиназода Амирҷон Бегиҷон аз вазифаи судяи суди ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон озод гардида, муовини раиси суди шаҳри Бохтари вилояти Хатлон таъин карда шавад. Муродзода Мустафо Маҳмадраҷаб аз вазифаи судяи суди шаҳри Бохтари вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди шаҳри Турсунзода таъин карда шавад. Шарифзода Хуршед Қаҳор бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи раиси суди ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод гардида, судяи суди шаҳри Турсунзода таъин карда шавад. Иброҳимзода Суннатулло Ҳукмат бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Фархори вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди шаҳри Турсунзода таъин карда шавад. Исозода Баҳодур Чилахон аз вазифаи муовини якуми раиси суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе озод гардида, раиси суди ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонии вилояти Хатлон таъин карда шавад. Иброҳимзода Дурандеш Бегмурод аз вазифаи судяи суди ноҳияи Вахши вилояти Хатлон озод гардида, раиси суди ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон таъин карда шавад. Юсуфзода Қудратулло Файзулло аз вазифаи раиси суди ноҳияи Лахш озод гардида, раиси суди ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон таъин карда шавад. Рӯшанзода Суҳроб Рӯшан аз вазифаи раиси суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод гардида, раиси суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Давлатзода Саидраҳмон Аҳтам аз вазифаи муовини якуми раиси суди шаҳри Душанбе озод гардида, раиси суди ноҳияи Лахш таъин карда шавад. Абдуллозода Фарҳод Насрулло Абдуллозода Фарҳод Нусратулло аз вазифаи раиси суди шаҳри Гулистони вилояти Суғд озод гардида, раиси суди шаҳри Леваканти вилояти Хатлон таъин карда шавад. Насриддинзода Нигина Неъмат аз вазифаи судяи суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд озод гардида, раиси суди шаҳри Гулистони вилояти Суғд таъин карда шавад. Зуҳурзода Далер Шукурҷон аз вазифаи раиси суди ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон озод гардида, раиси суди шаҳри Ваҳдат таъин карда шавад. Абдуллозода Ҷамолиддин Абдулло аз вазифаи раиси суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон озод гардида, раиси суди ноҳияи Варзоб таъин карда шавад. Камолзода Сайфиддин Исмон аз вазифаи раиси суди шаҳри Ваҳдат озод гардида, раиси суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон таъин карда шавад. Саидмухторзода Шуҳрат бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд озод гардида, раиси суди ноҳияи Нуробод таъин карда шавад. Мирзоҳомидзода Диловар аз вазифаи раиси суди шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд озод гардида, раиси суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд таъин карда шавад. Юнусзода Рустам Примқулӣ аз вазифаи муовини раиси суди ноҳияи Спитамени вилояти Суғд озод гардида, раиси суди шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд таъин карда шавад. Ҷабборзода Фурқат Саттор аз вазифаи раиси суди шаҳри Бӯстони вилояти Суғд озод гардида, раиси суди шаҳри Конибодоми вилояти Суғд таъин карда шавад. Зоирзода Боҳир аз вазифаи судяи суди вилояти Суғд озод гардида, раиси суди шаҳри Бӯстони вилояти Суғд таъин карда шавад. Зуҳурзода Давлатмурод Боймурод аз вазифаи судяи суди шаҳри Турсунзода озод гардида, судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Файзуллозода Саидаъзам Ҳамид аз вазифаи судяи суди вилояти Суғд озод гардида, судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Ниёзода Сурайё Ҷума аз вазифаи судяи суди ноҳияи Рӯдакӣ озод гардида, судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Қосимзода Мавҷуда бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе озод гардида, судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Файзуллозода Сабоҳат Муҳиддин бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе озод гардида, судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Маҳмадхонзода Зафар Маҳмадхон аз вазифаи судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд озод гардида, судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Муминзода Исмоил Маҳмадулло бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди шаҳри Ваҳдат озод гардида, муовини раиси суди ноҳияи Рӯдакӣ таъин карда шавад. Назарзода Манучер Ҳалимҷон бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди шаҳри Турсунзода озод гардида, муовини раиси суди шаҳри Турсунзода таъин карда шавад. Обидиён Шавкатбек Анварӣ аз вазифаи судяи суди вилояти Суғд озод гардида, муовини раиси суди шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд таъин карда шавад. Раҳматиллозода Мафтуна аз вазифаи судяи суди вилояти Суғд озод гардида, муовини раиси суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Пулодӣ Таҳмина Суҳробзода бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи муовини раиси суди шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд озод гардида, судяи суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Рустамзода Маъруфҷон бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд озод гардида, судяи суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Назарзода Нигора Облобердӣ бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод гардида, судяи суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Ғаффорзода Абдулҳамид аз вазифаи судяи суди шаҳри Конибодоми вилояти Суғд озод гардида, судяи суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Зиёзода Маҳмадуллоҳ Ҳасан бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд озод гардида, муовини раиси суди ноҳияи Спитамени вилояти Суғд таъин карда шавад. Бобокалонзода Завқиддин Камолиддин аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ашти вилояти Суғд озод гардида, судяи суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Искандарзод Абдулҳамид Искандар бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод гардида, судяи суди вилояти Суғд таъин карда шавад. Шарифзода Аюбҷони Саидхуҷа бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ҷаббор Расули вилояти Суғд озод гардида, судяи суди вилояти Хатлон таъин карда шавад. Саидзода Илҳом Ҳамид аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд таъин карда шавад. Муслибиддинзода Сомониддин Муслибиддин бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди шаҳри Истиқлоли вилояти Суғд озод гардида, судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд таъин карда шавад. Қурбонзода Каминахон Раҳмат бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе озод гардида, муовини якуми раиси суди шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Амирзода Тоҷиддин Муҳиддин бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод гардида, судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Раҳмонзода Малоҳат Солеҳ аз вазифаи судяи суди шаҳри Душанбе озод гардида, муовини раиси суди шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Абдураҳимзода Даврон Саъдулло бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод гардида, судяи суди шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Абдураҳимзода Лутфия Абдураҳим бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод гардида, судяи суди шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Сафарзода Одинашоҳ Муродалӣ бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонии вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Раҷабзода Суҳроб Раҷаб аз вазифаи судяи суди вилояти Хатлон озод гардида, судяи суди шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Мустафозода Шаҳриёр бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе озод гардида, муовини раиси суди шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Маҳмадуллозода Иззатулло Неъматулло бо сабаби ба охир расидани муҳлати ваколат аз вазифаи судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе озод гардида, муовини якуми раиси суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Ҳакимзода Дилшод Абдусамад аз вазифаи судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе озод гардида, муовини якуми раиси суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе таъин карда шавад. Муқайиршоҳ Атригул Амонулло судяи суди ноҳияи Ишкошими вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Давлатқадамзод Саидқоим Саидқадам судяи суди ноҳияи Рошқалъаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Кишварзода Каюмарс Абдурашид судяи суди ноҳияи Шуғнони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Султонзода Шаҳло Абдуқодир судяи суди иқтисодии шаҳри Душанбе. Ҳусейнзода Ҷомид Давлаталӣ судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Холмуродзода Насим Гулмурод судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. Каримзода Мунира Каримхон судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. Шарифзода Одилҷон Муродалӣ судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. Толибзода Дилошуб Абдурашид судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. Исмоилзода Зиёратшоҳ Иззатулло судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. Абдулазиззода Таҳмина Абдулазиз судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. Хоҷазода Абдуқаҳор Қурбон, судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. Каримзода Рӯзафзун Шодмон, судяи суди ноҳияи Исмоили шаҳри Душанбе. Бозхонзода Саида Бозхон, судяи суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе. Наҷмуддинзода Оишамоҳ Наҷмуддин, судяи суди ноҳияи Муъминободи вилояти Хатлон. Неъматзода Нусрат Неъмат, судяи суди ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон. Қурбонзода Толиб Холмаҳмад, судяи суди ноҳияи Ҷайҳуни вилояти Хатлон. Самандари Қаландар, судяи суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон. Мирзомуродзода Мустафо Абдухолиқ, судяи суди ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлон. Шарифзода Ховари Шодихон, судяи суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон. Муъминзода Замира Ярибой, судяи суди ноҳияи Кушониёни вилояти Хатлон. Вализода Ҷонибек Саидмуъмин, судяи суди ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон. Абдулхайрзода Ҷамила, судяи суди шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон. Азимӣ Сарҳадмурод, судяи суди шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон. Мусозода Мансур Мухтор, судяи суди шаҳри Бохтари вилояти Хатлон. Абдуллозода Илҳом Абдулазиз, судяи суди шаҳри Бохтари вилояти Хатлон. Сулаймонӣ Некрӯз Сулаймон, судяи суди ноҳияи Вахши вилояти Хатлон. Қосимзода Темурмалик Музаффар, судяи суди ноҳияи Вахши вилояти Хатлон. Нозимзода Рустам Саид, судяи суди ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ вилояти Хатлон. Воҳидзода Ҳасан Ҷомӣ, судяи суди ноҳияи Фархори вилояти Хатлон. Расулзода Азамат Мирзоалӣ, судяи суди ноҳияи Панҷи вилояти Хатлон. Раҳмонзода Фирӯзҷони Давлат, судяи суди ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон. Давлатзода Нозим Исрам, судяи суди ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон. Ализода Парвиз Шодмон, судяи суди ноҳияи Рашт. Гулзода Шоҳвалӣ Сафархоҷа, судяи суди ноҳияи Сангвор. Садирзод Бахтиёр Содиқ, судяи суди ноҳияи Рӯдакӣ. Салоҳиддинзода Саломиддин Салоҳиддин, судяи суди ноҳияи Рӯдакӣ. Содиқзода Сайёд, судяи суди ноҳияи Рӯдакӣ. Фаридуни Раҳматшоҳ, судяи суди шаҳри Ваҳдат. Иброҳимзода Тоҷиддин Иброҳим, судяи суди шаҳри Ваҳдат. Нодирӣ Муҳаммадулло Фозилбек, судяи суди шаҳри Ҳисор. Рустамзода Сайлапочо Рустам, судяи суди шаҳри Ҳисор. Ҷабборзода Ҳикматулло Хонҷон, судяи суди иқтисодии вилояти Хатлон. Ҳамроқулзода Борбад Аслиддин, судяи суди иқтисодии вилояти Суғд. Мусоҷонзода Умед Мусоҷон, судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд. Сатторзода Шоҳрух Ҳаидбек, судяи суди шаҳри Конибодоми вилояти Суғд. Нодирзода Нозимҷон Мансур, судяи суди шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд. Анварзода Алишер Анвар, судяи суди ноҳияи Ашти вилояти Суғд. Саидзода Муҳаммадҷон Саидбек, судяи суди ноҳияи Кӯҳистони Мастчоҳи вилояти Суғд. Шарифзода Манижа Мурод, судяи суди шаҳри Исфараи вилояти Суғд. Ҷамолзода Ганҷина Ҷамол, судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд. Мартабшоҳзода Фаридун, судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд. Мавлонзода Камолхон Мавлонӣ, судяи суди ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд. Ғафурзода Фарзона Амирҷон, судяи суди шаҳри Истиқлоли вилояти Суғд. Ҳукмзода Адҳамшоҳ Абдузоҳир, судяи суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд. Исмоилзода Диловар Дилшод, судяи суди ҳарбии гарнизони Хуҷанд таъин карда шаванд. Воҳидзода Раҷабалӣ Ғанӣ аз вазифаи раиси суди ноҳияи Варзоб. Сафарзода Шералӣ Нур аз вазифаи раиси суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ вилояти Хатлон бо сабаби расидан ба синни ниҳоӣ дар вазифаи судя будан озод карда шаванд. Бобоҷонзода Номвар Шодиқул аз вазифаи судяи суди шаҳри Исфараи вилояти Суғд. Назарзода Рустам Ҳотам аз вазифаи раиси суди шаҳри Леваканти вилояти Хатлон. Маликзода Оимо аз вазифаи судяи суди ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғд. Мавлонзода Алишер аз вазифаи муовини якуми раиси суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. Ҳоҷизода Мирзошариф Мирзораҳмат аз вазифаи раиси суди вилояти Суғд бо сабаби ба кори дигар гузаштан озод карда шаванд. Ваколати раиси суди шаҳри Роғун Искандарзода Раъно Саидмаҳмуд бинобар вафоташ қатъ карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 4 марти соли 2025. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Чехия таъин намудани Сатторов. Мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Федеративии Германия Сатторов Имомуддин Мирзоевич ҳамзамон сафири фавқулода ва мухтори Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Чехия таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 4 марти соли 2025.